даврони соҳибистиқлолии мамлакатро на танҳо дар ободу сарсабз гардидани кӯчаву хиёбон ва шаҳру ноҳияҳо, балки ҳамчун омили боз ҳам фаро гирифтани шумораи бештари нафарони бешуғл ба касбу кори гуногун метавон унвон намуд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ресандаи хатлон аз зумраи корхонаҳои тозабунёд маҳсуб ёфта, он ҷо бо истифода аз ашёи хоми ватанӣ навъҳои баландсифати риштаи маҳаллӣ истеҳсол мекунанд. ҳамкоронамон Шаҳлои Аҳмадхон ва Фирӯзҷон Қурбонов аз фаъолияти ин корхонаи саноатӣ гузориш омода намуданд. кушониён аз калонтарин ноҳияҳои вилояти Хатлон маҳсуб ёфта на танҳо дар самти истеҳсолу содироти маҳсулоти кишоварзӣ муваффақ гаштааст, балки зина ба зина барои рушду равнақ бахшидани соҳаи саноат низ қадамҳои устувор мегузорад. Бо эълони 5 соли минбаъда ҳамчун рушди саноат масъулияти соҳибкорони маҳаллӣ боз ҳам афзун гардида, барои таъсиси корхонаву коргоҳҳои хурду бузурги саноатӣ аз худ ҳавасмандии бештар нишон медиҳанд. Ба мисоли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ресандаи Хатлон 17 сол инҷониб вориди бозори рақобат гардида, новобаста ба дилхоҳ фасли сол фаъолияташ хуб арзёбӣ мегардад. рафти кор дар ин корхонаи ресандагӣ дар 3 баст роҳандозӣ гашта, яъне бетанаффус навъҳои гуногуни ришта маҳз дар ҳамин толори барҳаво истеҳсол карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ресандаи Хатлон ба коркарди ашёи хоми ватанӣ машғул буда, дар ин ҷо аз пахтаи коркарди аввалияшуда ришта истеҳсол намуда, он ба корхонаҳои саноатии кишвар ва хориҷ аз он содирот карда мешавад. имрӯз маҳсулоти асосии истеҳсолмешудаи корхона ба содирот нигаронда шудааст ва маҳсулоти истеҳсолкардаи мо имрӯз ба давлати Федератсияи Россия содирот карда мешавад. мо шарикони рушди мо аслан аз давлати Федератсияи Россия мебошад ва ҳамкории зич имрӯз мо бо онҳо дорем. тибқи иттилоъ дар ин корхона моҳи 180 тонна ва дар як сол то 1650 тонна ришта истеҳсол карда мешавад. бинобар гуфти масъулони корхона, аз ҳаҷми умумӣ дар ин коргоҳ истеҳсол шуда 90% он ба хориҷи мамлакат содирот гашта, 10% маҳсулоти тавлидотӣ тибқи шартнома дар корхонаҳои ҳудуди кишвар истифода бурда мешавад. корхонаи ресандагии Хатлон ашёи хоми пахтаро аз хоҷагиҳои кишоварзии ноҳия ва гирду атроф харидорӣ намуда, аз ҳисоби даромади коргоҳ иқдомҳои гуногуни истеҳсолиро роҳандозӣ карда истоданд. ашёи хоме ки имрӯз дар корхона қабул карда ва коркард мешавад, аслан ашёи хоми маҳаллӣ буда, аслан аз корхонаҳои коркарди пахтаи минтақаи Қурғонтепаи вилояти Хатлон мо харидорӣ намуда, онҳоро коркард менамоем. ҳамаи маҳсулоте ки мо имрӯз ашёи хом қабул мекунем ватанӣ мебошад. дастгоҳи бо аз соли 2005 ки корхона ба фаъолият шурӯъ кардааст, истеҳсоли давлатҳои Аврупо мебошад, аз давлати Швейтсария ва Австрия дарсаз кардаанд. яке аз технологияи пешрафтаи аврупоӣ мебошад. дар оянда мо нақшҳо дорем ки фаъолияти корхонаро каме зиёд карда, бо таҷҳизотҳои нави имрӯз ки ба рақобатпазир ба талаботҳои байналмилалӣ аст, онҳоро васл насб карда, истеҳсоли маҳсулотро зиёд карда, дар маҷмӯъ барои боз ҳам бештар бо ҷои кори доимӣ таъмин мебошанд. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ресандаи Хатлон беш аз 90 нафар коргар фаъолият дорад ки аз ин шумора 60 нафари онҳоро бонувон ташкил медиҳад. Сайби Мусоева аз зумраи кормандони собиқадори соҳа ба ҳисоб меравад. бону Сайби аз соли аввали таъсисёбӣ ба ин коргоҳ ҳамчун корманди қаторӣ ҷалб гардида, то мутахассиси хуби пешаи ресандагӣ муваффақ гаштааст. خیلی خوشبختم که خوشحالم که چنین زنان خانشین و بانوان خانشین صاحب کار گشتن و معاشمون نقض است. سر وقت معاشمون رو میگیریم. شکرگزاریم که تاجیکستان ما صلح و آباد است. چنین زنان صاحب کارهای کار هستند و رزق روزی خود را مییابند. من میخواهم که باز در آینده چنین کارخانه‌ها فعالیت کنند و زنان بانوان خانشین صاحب کار و صاحب رزق روزی خود گردند. ماموریت کارخانه تمام شرایط کوریро баҳри фароҳам оварда аст ки коргарон сари вақт барои ба кор омадан бо нақлиёти корхона таъмин ҳастанд. инчунин бо 3 маҳал хӯроки гарм таъмин буда, сари вақт музди меҳнати нағз имрӯз таъмин мебошанд ва коргарони гирду атрофи корхона асосан занону духтарони маҳаллии хонашин буданд, бо кори доимӣ таъмин мебошанд.
با گفته کارگران کارخانه مذکور بنیاد کارخانه‌های صنعتی در ولایت ختلان یکی از مهمترین عامل فراگیری زنان و دختران خانشین به جای کار و با این وسیله بلند برداشتن سطح زندگی عائله‌ها و تحکیم مقام و منزلت زنان و بانوان در جامعه ارزیابی می‌گردد. طبق معلومات‌های آماری عین زمان در قلمرو این ناحیه 40 عدد کارخانه‌های صنعتی ارزی وجود دارند. مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه کوشانیان تصمیم دارند که در دایره تطبیق سالهای رشد صنعت با جلب صاحبکاران وطنی و دیگر منبع‌ها باز یکچند کارخانه‌های خرد و بزرگ صنعتی را بنیاد نمایند و از همین لحاظ شماره بیشتر ساکنان به خصوص بانوان خانشین را به جای کاری دائمی تامین نمایند. گزارش شعلای احمدخان فیروزجان قربانov برای برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه کوشانیان. امروز در دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان در اساس نقشه مشترک کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت معارف و علم و اتفاق جوانان تاجیکستان همایش دایر گردید. شرکت کنندگان چهاربینی که دانشجویان این مؤسسه عالی تعلیمی بودند، راجع به بند و نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مملکت ابراز اندیشه کرده دیگر موضوعهای وابسته به حیات جوانان را نیز مطرح نمودند. در همایش ناطقان وابسته به نقطه‌های اساسی پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی کشور سخنرانی نمودند. همزمان برآمد کنندگان اوید به پیشگیری جوانان و نورسان از عملهای نامطلوب از قبیل جنایتکاری، آواره‌گردی، نشه‌مندی و نشه‌جلبی، پیشگیری از شامل‌شوی به گروه‌های افراطی، پراکنده‌شوی عائله‌های جوان، جلوگیری عملهای کورپسیونی، دوست داشتن وطن و دیگر سمت‌های فعالیت آینده‌سازان جمعیت ابراز اندیشه کردند. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در پیام‌های هر مسئله خود به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره نقش جوانان، سهم جوانان در رشد اقتصادی و اجتماعی کشور و سیاست دستگیری جوانان پیوسته مسئله گذاری میکند و البته این مسئله گذاری ما را وادار می‌سازد که برای باز هم در همکاری‌های مشترک، یعنی در یکجایی با کمیته و وزارت‌های داخلدار برای تربیت جوانان در و با پایه رساندن متخصصان بلند اختصاص باید که یکجایی کوشش به خرج دهیم. من فکر میکنم که چنین واخوری‌ها البته باید هرچی بیشتر برگزار گردند، زیرا امروز جامعه جهانی رو اون تضاد اون خطرهای بین المللی که و تشویش آورده است از قبیل تروریسم و اکستریسم دیگر و امروز برای جوانان من فکر میکنم که باید هر چقدر کارهای همین فهماندگی ایدئولوژی بیشتر جانو کرده شود، زیرا جوانان رو ما توانیم که در راه درست، در راه صداقت به دولت ملت تربیت کرده باشیم. در جمعیت تذکر داده شد که جوانان دوران صاحب استقلالی کشور جهت حفظ منفعت‌های ملی، ارج گذاشتن به مقدسات ملی و وطن دوستی و خویشتن‌شناسی سهم مناسب داشته، دستاوردهای نظررس آنها در رشد و نموی کشور زمینه مساعد فراهم آورده است. مقصد از برگزاری این گونه واخوری‌ها به سمع جوانان رسانیدن مضمون و محتوای اساسی پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان میباشد و در نوبت خود توصیه مسئولین ریاست واخوری به جوانان جهت نگرویدن آنها به هر گونه حزب و حرکت‌های ممنوع و که خاراکتر تروریستی و اکستریمیستی دارند و این چنین توصیه آنها جهت به علم آموزی فرا گرفتن فعالیت روزمره دانشجویان میباشد. ملاقات و واخوری‌های نمایندگان کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت معارف و علم مملکت و اتفاق جوانان تاجیکستان در دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان دوام یک هفته ادامه یافت و در دایره همین همایش‌ها مهمترین مسائل وابسته به حیات روزمره جوانان کشور مطرح شد. مطابق با طلبات بازار مهنت تیار ساختن کادرهای بلند اختصاص تقاضای دور بوده، با این مسئله در همه سطح و زینه‌ها عمیقاً توجه ظاهر می‌گردد. ضمناً در دانشگاه دولتی دنقره تحت عنوان آماده سازی متخصصان زمانی نو در روند اداره دولت و حفظ منفعت‌های ملی کنفرانسیه جمهوریوی علمی عملی برگزار گردید. گزارش همکارمون صلاح‌الدین نعمتов در این خصوص.
омодасозии мутахассисони замони нав дар раванди идораи давлат ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ. Таҳти ҳамин унвон дар донишгоҳи давлатии Данғара конференсияи ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ баргузор гардид. Чорабинии мазкур ки бо ташаббуси факултети идораи давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқ бахшида ба ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид, дар он намояндаи вазорати маориф ва илм, Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳайати профессорону омӯзгорон, аспирантону магистрон ва унвонҷӯён аз донишгоҳу донишкадаҳои кишвар ширкат доштанд. Ректори донишгоҳ дар баромади худ оид ба дастовардҳои даврони истиқлоли давлатӣ дар соҳаи маориф бо мисолҳои мушаххас ибрози андеша намуда, ёдовар гардиданд ки маҳз бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ дар кишвар мустаҳкаму қавитар мегардад. дар идомаи ин тадбири илмӣ амалӣ устодон бо маърузаҳои худ дар мавзӯъҳои омодасозии мутахассисони илмҳои ҷомеашиносӣ дар раванди ташкили давлатдории миллӣ, мутахассиси соҳибкасб кафили баландбардории маърифатнокии ҳуқуқии ҷомеа, масоили омодасозии кадрҳо ва манфиатҳои миллӣ, нақши донишгоҳҳои Тоҷикистон дар омода намудани мутахассисони худогоҳ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар раванди ҷаҳонишавӣ ва амсоли инҳо баромад намуда, вобаста ба паҳлӯҳои дигари мавзӯъҳои матраҳ гардида андешаҳои ҷолиб баён намуданд. ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ омодасозии мутахассисони замони нав дар раванди идораи давлат ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар шакли мустақим ва фосилавӣ дар 4 бахш ҳуқуқшиносӣ, сиёсатшиносӣ, фалсафа ва таърих наздики 80 мақолаҳои илмию таҳлилии олимон, аспирантону унвонҷӯён ва магистрон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ аз стратегияҳо амалкунандаи ҳукумати мамлакат мебошад ки ба таври комил расидан ба он мавриди таваҷҷӯҳи амиқ қарор дорад. дар шаҳру деҳоти Кӯлоб кишоварзон сол то сол ба сабзаводкорӣ аҳамияти ҷиддӣ зоҳир менамоянд. кишоварзони маҳаллӣ дар заминҳои дар ихтиёр доштаашон гармхонаҳо бунёд намуда дар як мавсим то 4 ҳосил ба даст меоранд. дар мисоли фаъолияти як хоҷагии деҳқонӣ рушди ин бахш дар шаҳри Кӯлобро хабарнигорони мо пайгирӣ намуданд. Сафармат Гадоев ҳанӯз чанд сол қабл саҳми оилаи хешро аз хоҷагии ҷамоавӣ ҷудо карда ву дар майдони 2 гектар замин хоҷагии деҳқонӣ ташкил намудааст. Дар заминҳои хоҷагиаш бештар сабзавот мекорад. Барои самаранок истифода бурдани замин дар 201 замин гармхона сохта истифодаи онро дар ҳама фасли сол ба роҳ мондааст. Дар гармхона аслан помидору бодиринг парвариш мекунем. баъди гирифтани помидор ё бодиринг бошад мо ба парвариши кучатпарварӣ машғул мешавем. ин сол мо дар гармхона зиёда аз 70,000 кучати помидор бодиринг парвариш кардем. нашрунамош хуб буд. айни ҳол харидорон омад кучатҳои помидору бодирингро бурданд. қариб ки зиёда аз 70,000 буд. то имрӯз 45,000 онро омада бурданд. боқӣ мондаш дар ҳамин ҷост дар рӯзҳои наздик омада гирифта мебаранд. Сафармат дар гармхона ҳанӯз аввали моҳи январ тухмии элитаи помидору бодиринг ва қаламфурро корида баъдан онро ба қутичаҳо кӯчонидааст. ин имкон медиҳад ки дар вақти кӯчат намудан дар замин нашъунамои зироатҳо паст нагардида дар муҳлати муайян ба ҳосил дароянд. барои замини корамаш низ дар гармхона кӯчат омода карданд ва зери плёнка аллакай шинонидаанд. мо дар як мавсим 2 маротиба ҳосил мегирем ва як маротибаи дигар ба кӯчатпарварӣ машғул мешавем. мо дар майдони 0,60 га замин помидори барвақтӣ зери плёнка мегузаронем. ҳала ки помидору бодирингро дар зери плёнка гузарондем, боқӣ монда заминро дар рӯзҳои наздик дигар маҳсулотҳоро мегузаронем. ҳоло дар замини гармхона ки аз кӯчат озод шудааст бодиринг шинонидааст. ба гуфти ин кишоварз бодиринг нимаи аввали моҳи апрел ҳосил медиҳад ва то охири моҳи май ҳосили онро ҷамъоварӣ ва ба фурӯш мебароранд. солҳои қаблӣ кишоварзони шаҳри Кӯлоб кӯчати барвақтиро аз минтақаи бохтар дастрас мекарданд ва коридани маҳсулоти барвақтӣ кам ба назар мерасид. аксар маврид кӯчатҳои дастрас гардида навъи камҳосил ё беҳосил меафтоданд ки ба деҳқонон хисорот ворид мекарданд. соли оянда Сафар Муҳаммад Гадоев мақсад дорад шумораи гармхонаҳояшро ба 3 адад расонида парвариши кӯчати барвақтиро афзоиш диҳад ва хоҷагиҳоро бо кӯчати помидору бодиринг ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ таъмин намояд.
солҳои охир кишоварзони шаҳри Кӯлоб низ ба кишти зери плёнкагӣ ва парвариш дар гармхонаҳо аҳамияти ҷиддӣ зоҳир мекунанд. дар ин хоҷагӣ аллакай намудҳои гуногуни помидору бодирингро кӯчат карда ба дигар хоҷагиҳо дастрас менамоянд. натиҷаи ин аст ки парвариши сабзавот дар минтақаи Кӯлоб хусусан дар шаҳри Кӯлоб хеле зиёд шудааст. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. 24 март рӯзи умумиҷаҳонии мубориза бар зидди бемории сил таҷлил мегардад. ҳадаф аз гузаронидани ин рӯз пеш аз ҳама баланд бардоштани савияи огоҳии аҳолӣ дар бораи панҷшавии глобалии ин беморӣ, пешгирӣ ва мубориза бар зидди он мебошад. дар муассисаи давлатии беморхонаи шаҳрии кӯдаконаи бемории сил кормандони ташкилоти табибони бидуни марз дар Тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳиро дар ин самт ба роҳ монданд. ҳамкоронамон дар ин бора гузориш медиҳанд. аз рӯи маълумоти созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ ҳар сол дар дунё 10 миллион нафар одамон гирифтори бемории сил шуда 3 миллион нафар ҳалок мегарданд. аз ҷумла ҳар рӯз дар олам 8000 нафар бар асари ин беморӣ ҷон медиҳад. мавриди зикр аст ки дар Тоҷикистон низ бемории сил яке аз мушкилиҳои асосӣ дар самти фаъолияти соҳаи тандурустии мамлакат маҳсуб мешавад. дар ин самт бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як зумра барномаҳои зидди силӣ ба имзо расиданд ки натиҷаи дилхоҳ ба бор оварданд. дар баробари ин созмонҳои байналмилалӣ низ дар Тоҷикистон дар ин самт фаъолият бурда барои коҳиш додани шумораи беморони сил саҳм мегузоранд. ташкилоти духтурон бидуни марз аз ҷумлаи ҳамин созмонҳо буда аз соли 2011 инҷониб дар кишвари мо фаъолият менамояд. дар натиҷаи татбиқи барномаҳо ва тадбирҳои андешидашуда дараҷаи сироятёбӣ аз ин бемории хавфнок дар ҷаҳон сол то сол кам мешавад. мувофиқи таҳлилҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ натиҷаҳо қаноатбахшанд. дар ҷумҳурӣ дороҳои зидди силӣ барои тамоми намуди беморони сил ба таври ройгон дастрас карда мешаванд. ройгон шудан аз як тараф аз буҷети ҳамин давлат истифода баранд, тарафи МСФ духтурони бидуни марз мовоқати бевосита ҳамкоранд. доимо хӯроку дороҳое ки ҳамин бемории сил ҳастанд, хӯрокҳое ки ҳамин аз сери ғизо таъмин мекунанд аз духтурони бидуни марз мо доимо дастгирӣ меёбем. ҳамин гуна кормандони ташкилоти духтурон бидуни марз дар Тоҷикистон зимни корҳои фаҳмондадиҳӣ ба масъалаҳои муҳими соҳа таваҷҷӯҳ намуда барои кам кардани хавфу хатари сироятёбии сокинони кишвар ба бемории сил маълумотҳои мушаххас пешниҳод намуданд. чорабиниҳои наврӯзӣ дар саросари мамлакат оғоз ёфтаву ҳар куҷо танини ин ҷашни бостонӣ ба мушоҳида мерасад. бо мақсади таъмини иҷрои дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси нақшачорабиниҳои Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва намояндагии ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан дар шаҳри Ҳисор таҳти унвони Суманак пайки Наврӯз аксияи идона баргузор карда шуд. ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Тоир Сулаймонов дар ҳамин мавзӯъ гузориш омода карданд. наврӯз шуду атри наву соли навомад бар кишвари тоҷик зинави иқболи навомад пӯшида ба бар тоҷ бар сар духтари тоҷик бо соли наву бахти нави иқболи навомад. боиси ифтихормандӣ ва сарфарозии мардуми шарифи тоҷикистони соҳиб истиқлол аст ки имрӯзҳо тамоми мамолики дунё аз ҷумла кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ҷашни фархундаи Наврӯзи аҷамро ҳамчун рамзи накӯи оғози кишту кор таҷлил менамоянд. иқлои мазкур бо пешниҳоди бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мақоми ҷаҳонӣ гирифтааст. дар арафаи Наврӯз тозаи озода намудани манзилу маҳалли зист, дасти ёрӣ дароз намудан ба табақаи ниёзманди аҳолӣ, ғамхӯрӣ дар ҳаққи маъюбону бечорагон, ятимону барҷумондагон, тақдими гулҳои аввалини баҳорӣ ва сабзаи наврӯзта аз русуми хос ва фарҳанги қадимаи мардуми тоҷик дарак медиҳад. дар ин замина тибқи анъана ва суннатҳои наврӯзӣ аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор сабзаи Суманак ҳамчун пайки накӯи Наврӯз парварда ба ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ ва идораи ташкилотҳои ҳудуди шаҳри Ҳисор тақдим карда шуд. тибқи нақша чорабиниҳои идона дар ҳудуди ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ чунин аксия идома дорад.
ҳамасола дар мавсими ниҳолшинонӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳазорон бех дарахтони ороишию сояафкан ва мевадиҳанда тариқи ҳашарҳои дастаҷамъӣ шинонида мешавад. мақсад аз амалӣ кардани ин гуна иқдомҳо таъмин сохтани бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти худӣ, тақвияти иқтидори содиротии мамлакат ва танзими мувозинати экологӣ арзёбӣ мешавад. ин тадбир дар шаҳри Кӯлоб низ роҳандозӣ гардид. ҳамкоронамон аз рафти ҳашари ниҳолшинонӣ ва ободу зебосохтани муҳити атроф дар шаҳри Кӯлоб гузориш омода намуданд. ҷиҳати омодагӣ ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Кӯлоб кормандони ташкилоту корхона ва сокинон рӯзҳои истироҳатӣ ба ҳашари умумишаҳрӣ баромада барои сарсабзу хуррамгардонии маҳалли зист саҳм мегузоранд. ин навбат ҳашарчиён ба нарм кардани бехи дарахтон ва шинонидани ниҳолҳои ороишию сояафкан ва гулу бутаҳо машғул шуданд. дар баробари дигар ташкилоту корхонаҳо кормандони ҷамъияти саҳомии пӯшидаи аввалин бонки молиявии хурд дар шаҳри Кӯлоб ба ҳашар баромада ниҳолҳои ороишӣ шинониданд. ниҳолҳоро аз боғи ботаникии шаҳри Кӯлоб дастрас намуданд ки нашрунамои хуб дошта ба гуфти мутахассисони соҳа дар ин мавзеъ низ хуб месабзанд. бо ташаббуси ҷамъияти саҳомии пӯшидаи аввалин бонки молиявии хурд роҳбарият иқдом гирифтааст ки имсол барои ҷашн гирифтани наврӯзи байналмилалӣ барои дар шаҳри Кӯлоб барои ободонии шаҳр зиёда аз 100 дона дарахти ороишӣ дастрас карда шинондем ва ояндаам барои ободории ҷумҳурии азизамон сами арзандаи худро мегузорем. мавриди зикр аст ки кормандони ин ҷамъият дар ҳамаи корҳои ҷамъиятии шаҳру вилоят ва ҷашну чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзанд. онҳо нигоҳубини ниҳолҳои шинонидашударо ба уҳда гирифтанд. дар ҷамоати деҳоти Кӯлоб бошад бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ дар чанд мавзеъ ниҳолҳо шинониданд. имрӯз дар ҳудуди ҷамоати Кӯлоб дар арафаи иди наврӯзи байналмилалӣ имрӯз корҳои ободию созандагӣ рафта истодааст. аз он ҷумла бо дастгирии соҳибкорон имрӯз арчаҳои сарсабзу хуррам шинонда шудааст ки боз ҳам муҳити ҳудуди ҷамоатро зебо гардонда истодааст. ба гуфти кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб тибқи нақша корҳои ободонию созандагӣ бо ҷалби васеъи сокинон дар оянда низ идома дода мешавад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. соли равон барои дуюмин бор дар Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор мегардад. ин озмун таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиат, шиносии дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф баргузор карда мешавад. аллакай дар муассисаҳои таълимии кишвар довталабон барои даври якуми ин озмун омодагӣ мебинанд, аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 шаҳри Душанбе низ. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе хонандагони синфҳои гуногун барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат омодагӣ мебинанд ва ҳавасмандон барои ширкат дар ин озмун ки ҳадаф аз он рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот ва ғайра мебошад, омӯзгорон кӯмак мерасонанд. ҳамин аст ки дар вақти омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар муассисаи мазкур омӯзгорон аз технологияҳои муосир истифода мебаранд ва барои омода шудани хонандагон ба ин озмун кӯшиш ба харҷ медиҳанд. аз ҷумла дар ин муассиса маҳфили ихтироъкорон ташкил шудааст ки ба гуфтаи омӯзгорон дар ин самт мусоидати фаъол хоҳад кард. аз ин таваҷҷӯҳ ва шароити мусоид хонандагон низ хушҳол гардида барои иштирок дар озмунҳои ихтироъкорон дар сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ талош мекунанд. мо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе кӯшиш менамоем ки дар озмунҳои эҷодкорон ва ихтироъкорон иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат бо мақсади ҷалби бешари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав соли дуюм аст ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 пойтахт мегӯянд ки имсол шумораи довталабон барои ширкат дар ин озмун хеле зиёд аст. бо баробари эълон гардидани 20 солаи рушди фанҳои дақиқ, кору фаъолияти омӯзгорони фанҳои дақиқ албатта рӯз то рӯз ба боло меравад ва метавонанд ки шогирдонро дар ин равия тарбия кунанд. иштироки хонандагони мо дар озмунҳои соли гузашта нисбат ба соли 2022 камтар буд ва имсол омӯзгорон тавонистанд ки дар чанд равия шогирдони худро ба озмунҳо тайёр кунанд. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи 7 номинатсия
математика, физика ва астрономия, химия, биология, география, технологияи иттилоотӣ, ихтироокорӣ ва навоварӣ гузаронида мешавад. омӯзгорони мактаби рақами 41 шаҳри Душанбе кӯшиш доранд ки аз рӯи ҳамаи номинатсияҳои озмун хонандагонро омода кунанд ва ба ҳамин восита дар амалишавии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф саҳми хешро гузоранд. мақомоти салоҳиятдори давлатӣ ҷиҳати таъминоти китобхонаҳои марказӣ ва оммавии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо адабиёт тадбирҳои судман амалӣ месозанд. ҳамин раванди кор дар шаҳри Исфара боис гардид ки сафи китобдӯстон ва теъдоди аъзои китобхонаҳо рӯ ба афзоиш орад. тафсилоти бештари мавзӯъ дар матаби хабарнигорони минтақавии мо. солҳои охир таваҷҷӯҳи мардум нисбати китоб ва китобхонӣ беҳтар ва бештар шуда истодааст. ин маркази маърифатӣ ба ҷои писандидаи хурду калон табдил ёфтааст. дар китобхона асарҳои илмӣ, бадеӣ ва публисистии зиёде мавҷуд буда ки хонандагон аз онҳо бемамоният истифода бурда метавонанд. шумораи хонандагони китобхона нисбати солҳои пешин хеле зиёд аст. ҳамчунин китобхона ба бисёр рӯзномаю маҷаллаҳо обуна буда хонандагон аз онҳо баҳраи маънавӣ мебардоранд. طوری 4 سال است که من اعضای کتابخانه بخش یکمی شهر اسفاره می باشم. اینچنین طوری 2 سال است که در آزمون فروغ سپیدانایی کتاب است. در نومیناسی ایجاد نظم اشتراک ورزیده ایستادم. میخواهم که در سطح جمهوری این آزمون اشتراک ورزیده سزاواری جای نمایان گردم. خودی من وقتی بیشتری خود را در دریابی کتاب‌های نادر در کتابخانه مکتب و کتابخانه بخش یکی شهرک نوآباد می‌گذرانم. از این رو این سبب است که من به کتابخانه سبب به آن شد که من در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی اشتراک ورزیده در دورهای هم در دور شهری و هم در دور ولایتی جایهای افتخاری را سزاوار گشتم. дар ин маърифатгоҳ кормандони китобхона муҳаббат ансор ва маҳфили адабӣ конфронсҳои хонандагон шабҳои эҷодӣ мегузаронанд. маҳз ҳамин масъулиятшиносӣ буд ки ду аъзои ҳамин маҳфили китобхона дар озмуни вилояти суд беҳтарин хонандаи китобхони бадеӣ соли 2021 сазовор гардиданд. инчунин соли 2020 аъзои ҳамин китобхона байсаризода муроҷҷон дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст сазовори ҷои сеюм гардид ва соли 2021 ду аъзои ҳамин китобхона ки дар наздики мактаби онҳо ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе дар озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст дар даври ниҳоии озмун иштирок намуданд. бинандагони азиз, инҷо нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. хайр, то дидори оянда, сеҳатманду пирӯз бошед.